нахустин мурофиаи додгоҳии Бобоҷон Ширинзода ки барои қатли ҳамсари собиқаш Моҳира Ятимова бо 13 зарби корд дар курсии айбдорӣ нишастааст, то як ҳафтаи дигар ба таъхир гузошта шуд. Тоҳир Мусобекзода, додраси ин парванда дар додгоҳи шаҳри Душанбе дар толори додгоҳ ба ҷонибҳо гуфт ки наметавонад бидуни ҳузури вакили дифои Бобоҷон Ширинзода мурофиаро оғоз кунад. ин ҳодиса ҳанӯз 6 июни соли ҷорӣ рух дода буд ва Бобоҷон Ширинзода аз 7 июн боздошт шуда дар боздоштгоҳ ба сар мебарад. худи Бобоҷон Ширинзода ҳам дар толори додгоҳ бо дастони завлоназада ҳузур дошт. дар мурофиа волидону даҳҳо наздикони ӯ ва аз тарафи ҷабрдида Моҳира Ятимова танҳо аҳлиддин Ятимов падари ӯ ҳузур дошт. аз мурофиа ман адолати судиро интизор ҳастам. боварӣ дорам ки ин адолат амалӣ мешавад. ҳеҷ вақт як бор шуд акун одам аст, мумкин бемор шуда аз ҳаракат фарзандаш. ҳар ду ҷониб ҳам ба адолати додгоҳӣ умед доранд. кӯдакҳоро олӣ нигоҳ мекарда, ягон кас фарзанд шаранги он нигоҳ намекард. Масалан, он кас шаймон ҳастанд аз ин кор? Бале, 100% чашмош мегӯяд. Чӣ мегӯяд? Пишаймон наякори кардагиш. таҳқиқи аввалияро муфаттишони додситонии шаҳри Душанбе анҷом дода, парванда тоза ба дасти додгоҳ расидааст ва қарор аст ҳамин тавр мурофиа рӯзи сешанбеи ҳафтаи оянда баргузор шавад. Сарвинози Рӯҳулло, Шаҳлои Абдулло, Радиои Озодӣ, Душанбе.